салом дӯстони азиз, имрӯз мо дар бораи як рақобати муҳим ҳарф мезанем. ин мусобиқаи нимфинали PFL аст ки санаи 21 июн дар шаҳри уичитои иёлоти Канзас, иёлоти муттаҳидаи Амрико баргузор мешавад. либосҳои босифат ва бо нархи дастрас доставка ба тамоми шаҳрҳои Русия ва Тоҷикистон дорем. дар WhatsApp рӯи экран калимаи либос нависед. ҳама либосҳоро ба шумо равон мекунем. дар ин рақобат ду варзишгари пурқувват иштирок мекунанд: Сарвар Ҳамидов аз Тоҷикистон ва Магомед Магомедов аз Русия. акнун чанд маълумот дар бораи ҳар ду варзишгар. Магомед Магомедов размкори 33 сола мебошад. ӯ то имрӯз 20 бор пирӯз шудааст ва 4 то бохт дорад. вай собиқ қаҳрамони мусобиқаи ACB аст ва асосан дар замин ҷанг карданро хуб медонад. бештар пирӯзиҳои ӯ бо роҳи таслим кардани рақиб сабмишин ба даст омадааст. Сарвар Ҳамидов варзишгари ҷавони тоҷик аст. ӯ 28 сола мебошад. то ҳол дар муҳорибаҳои касбӣ 16 бор ҷанг кардааст ва ҳамаашро бурдааст, яъне бе ягон бохт. ӯ аввал дар мусобиқаи хур ҷанг мекард, баъд ба Bellator ва ҳоло ба PFL гузаштааст. бештари ғалабаҳои охирашро бо қарори доварон ба даст овардааст. ин рақобат барои ҳар ду муҳим аст, вале махсусан барои Сарвар. чаро? зеро Магомедов рақиби пуртаҷриба ва сахт аст. ин шояд душвортарин рақиб дар тамоми карьераи Сарвар бошад. мутахассисон чӣ мегӯянд? аксари коршиносон мегӯянд ки Магомед шонси бештар дорад ва шояд бо қарори доварон ғолиб шавад. аммо агар Сарвар Ҳамидов тавонад ором бошад, хуб ҳаракат кунад ва дар ҷанг бартарӣ нишон диҳад, пас ӯ ҳатман метавонад ғолиб гардад. хулоса, ин як ҷанги муҳим аст. ғолиб ба финали мусобиқаи PFL роҳ меёбад. мо умедворем ки Сарвар Ҳамидов Тоҷикистонро бо сари баланд муаррифӣ мекунад. ташаккур ба шумо ки то ба охир тамошо кардед. агар шумо тарафдори Сарвар ҳастед, лайк монед. фикри худро дар шарҳҳо нависед. ки фикр мекунед ғолиб мешавад. фаромӯш накунед обуна шавед ва то видеои навбатӣ хайр ва саломат бошед.